Ассалому алайкум барои тамоми бародарон. Имрӯз боз як боргар дар бораи аз ҳамин нол саркардагӣ то омада Англия расиданам мехоҳам барои шумо маълумот битам. Илтимос мекунам кадом бародарое ки гапи бисёр мефуратон метавонен ки бироен ва кадоме ки агар вақтон боша як ҷое нағз дашинен гӯш кунен ва пурратар маълумот гирен. Ва барои аз дигар давлатҳо барои Англия омадан имрӯз 26 августи соли 2023, чунки як видеои пеш кардагӣ будам, мардум то ҳозира тамошо кардаистанд, бисёр саволо додистанд. Ва айни ҳол, яъне ки дар моҳи августи соли 2023 ман видеоро кардаистам ва мебинем ки айни ҳол чӣ гуна проблемаҳо ҳастанд барои омадан Англия. Чунки пеш вақт мо видео кардем, гуфтем ки бародаро шумо анкетаҳоро пур мекунем дар сайтҳо, чунки вақт кушодагӣ буд сайтҳо бисёрш, яъне компанияҳо кушодагӣ буд, анкетаҳошон кушодагӣ буд, мардум тамоми инсонҳо метавонистанд ки анкета пур кунанд ва 2 моҳу 3 моҳ то 6 моҳ мисол интизор шаванду бихезанд ба Англия барои кор биёянд. Лекин аз сабабе ки дар соли 2021-22 ва 23 ҳам хеле количество, яъне ки миқдори зиёди мардум анкетаҳоро пур кардагӣ буд, бисёри компанияҳо уже коршонро баст карданд ва баъдан ҳозир мисолам компаниҳое ки офитсиална шаҳрвандои Тоҷикистон ё ин ки шаҳрвандоро аз СНГ, аз Қазоқистон, Узбекистон, Қирғизистон, Тоҷикистон меовард, ҳамино ҳозиро бисёрш уже аллакай бисёри компанияҳо запаснои яксола одам доранд ва одам намегиранд ва бисёриашон уже аллакай ҳамо анкетаҳое ки дар онлайн кушодагӣ буданд, дар Google мезадем, медромадем, пур мекардем, ҳаморо маҳкам кардагӣ ҳастанд. Шумо дар соли 2023, яъне ки моҳи ина сентябр мешавад, ман уже ҳамин сухагапҳоро гуфтаистам, август, имрӯз 26 августи 2023 аст, маҳкам кардагӣ ҳастанд. Шумо ҳатто дуроен дар Google ҳам бизанед ё ин ки дар онлайн бизанед, силкаҳошонам дуроен, сиёр равно маҳкам кардагии компаниҳо ё анкетаҳошона шумо пур карда наметавонед. Аз сабабе ки имена компанияи AgriHR гуфт ки аз сабабе ки количество зиёди мардама гирифтагӣ ҳастанд ва ҳамо одамое ки онлайн собеседованиеро гузаштагияну очни собеседованиеро гузаштагиянд, ҳамо ждат кардистанд, яъне ки интизори презентатсияву интизори размишенияву интизори костномерошон ҳастанд. Ба ҳамин сабаб наметавонанд ҳозир ин соли 2023 рафта. Соли 2023 фақат шахсоне ки як бор рафтанд уже дар Англия кор карданд ва омадан дуюмбора анкетаҳошонро интизор ҳастанд, ки барои дуюмбора рафтан мехоҳанд бираванд. Агар ҳамоно аз компанияҳошон, яъне ки аз ҳамон фермаҳое ки кор мекарданд, ягон намуди приглашение, яъне ки ягон намуди коғаз биёяд ки мо фалони шаҳрванда мехоҳем ки боз биёяд барои сезони 2023 кор кардан, боз биёяд кор кунад, аз ҳамин ҳолатда шумо метавонед ки одамое ки дуюмбора ё сеюмбора рафтаистед, шумо боз костномер мақсад пешниҳод мекунанд барои шумо пур мекунед. Дар ҳамин ҳолат шумо боз метавонед ки пеш аз костномер пур кардан, шумо дар ҳамон AgriHR бошад, Fruitful Jobs бошад, ҳар компаниое ки бошад метавонед пурсен ва бигӯед ки ман уже дар ҳамин моҳе ки омадам пули нағз кор карда будам дар Англия, омадам оиладор шидам, ман мехоҳам ки бо оилаам бихезам бирам Англия. Дар ҳамин ҳолат бисёри компаниҳо шуморо адобрид мекунанд, яъне ки қабул мекунанд. Шумо метавонед ки бо занҳотон равед ё ин ки аппаҳое ки шумо соҳиби шавҳар шиден, метавонед ки дар ҳамон анкетатон шавҳаротонам, яъне ки якҷоя кунед, метавонед ки бо шавҳаротон биёед кор кунед. Ва акаҳое ки шумо аллакай уже соҳиби фарзанд, зан ҳастен, ё ин ки аппаҳое ки соҳиби шавҳар, кӯдакҳо ҳастен, кӯдакҳо ҳастен, шумо метавонед ки дар ҳамон анкетаи меомадагитон агар фарзандотон аз синни 18 боло бошанд, метавонед ки шумо дар ҳамон ҷо ба қайд бигиредшон, солим бошанд, саломат бошанд. Агар ҳамин компания, яъне ки фирма шуморо адобрид кунад, ҳамин фермаву ва шуморо бо писартон, бо духтартон омадан ки бихоҳед, шумо метавонед ки пурсен. Агар ҳо бигӯянд, шумо метавонед ки костномер ҳам барои худтон, ҳам барои фарзандтон ё акое ки соҳиби зан ҳастед, ҳам худтон, ҳам зантон, ё ин ки наоборот, аппаҳое ки шумо шавҳар доред, ҳам худтон, ҳам шавҳартон, метавонед биёед сезони навбатида кор кунед. Ва шахсоне ки шумо пур кардед дар компанияҳо, уже мегӯянд 1 сол шид, 1 солу 6 моҳ шид, 2 сол шид, ждат кардестен анкетаҳотона ҷавобошона ё ин ки онлайн собеседованиятона, очни собеседованиятона, шумо бародарҷоно компания AgriHR, офитсиална компания худаш гуфт ки
шахсоне ки ҳамин гуна вақт бошанд ё ки ҳамин гуна интизори презентатсияу интизори собеседияё интизори костномерушон бошад то соли 2024 наметавонанд омада мабодо агар ягончи изменӣ яъне ки тағйир надиҳанду ягончи изменӣ нашаву аз правителствои Англия ба монанде ки мисол мегӯяд ки ҳамин қадар 50,000 қувваи кори мода нарасидестай ҳамин компания мисол худ дар кадом сферае ки набошад на танҳо ферма балки дар сфераи ягон сех бошад ягон компанияи дигар бошад ягон намедонам складо бошад дар ҳамин ҳолат метавонад ки компанияи калонтарин ба уҳда бигирад ва шуморо кадомед ки ай собеседование гузаштагин кадомед ки интизори костномеро ҳастен шуморо предлагат кунанд лекин агар правителствои Англия файрод накунад ва ё аз пеши худшон ягонтаи шуморо оварда наметавонанд ва як чизи дигаро бо мегӯям ки компанияҳо барои кори шуморо пеш бурдан барои костномери шуморо пеш бурдан барои пули шуморо ё ки мисол пулитон бусӯза ягон чи шавад ответ наметан ё ки ҷавобгар шидан наметавонанд агар то правителствои Англия нагӯяд ки ҳамин қадар қувваи кори мода дар кор аст ё ин ки ҳамун фермаҳои калон нагӯяд ки ҳамин қадар қувваи кори мода дар кор аст ино аз пеши худшон оварда наметавонанд ва зиёда аз 10,000 ё ки 20,000 мардаме ки дар баъзе компанияҳо интизор ҳастен шумо фақат танҳо запас ҳастен яъне ки миқдори муайяне ҳастен дар онҷо ки мабодо ё ҳамин компанияҳо мегӯянд ки аз ҳамин тарафи давлат мегӯяд ки мо мисол 2,000 одам дар кор 3,000 одам дар кор ё мисол ҳамо одамои тайёрбудагие ки шумо запасной ҳастен ҳамо баъд шуморо метавонанд ки тезтар бигиранд биёянд то мақсад 1-2 моҳи дигар нагзара шуморо собеседование нагзаронану мисол ҳуҷҷатотонро пур накунед шуморо запасной мондагианд ва бисёри бародаро мегӯянд ки чаро 2 сол пеш ин қадар мардум мерафт соли 2023 кам омад аз сабабе ки байни ду давлат ҷанг шид байни Украина ва Россия ҷанг шид бисёри мардум Россияро тарк карданд ва бисёри ҳатто мигрантҳое буданд студентҳое буданд ки дар ҳамин Великобритания мехонданд ин Великобритания на танҳо Лондон ҳаст чунки ие хела количествои калон шаҳрҳо дорад ва хела донишгоҳу хела ҷойҳои корӣ дорад бисёри мардуми украинс бисёри мардуми рус дар ҳамҷа ҳамчун мигрант зиндагӣ мекард ё ки ҳамчун студент зиндагӣ мекард ё баъзеҳошон бо визаи корӣ омадагӣ буданд аз ҳамин сабабе ки дар ду давлат ҷанг шид ҳамин мардуме ки дар ҳамин Великобритания қарор доштанд худшона беженс доданд ҳамчун паноҳанда доданд аз ҳамин сабаб бояд шахсоне ки аз СНГ оварда мешид ҳамо дар ҷой ҳамиё кор кардастанд кадоме ки нафаҳмед як боргар хуб гӯш кунед дар ҷои шумо ҳозир ҳамин одамое ки паноҳанда омада истодагианд дар ҳамин Англия мисол забони англисиро намедонанд на аз ҳама давлат балки забони русову украинсое ки омадагӣ ҳастанд ҳамун аз сабабе ки забони англисиро намедонистанд ӯро овардан мисол дар он фермаҳо кор кардастанд агар ҳамо намешиданд шуморо бо бисёртар аз СНГ файрод мекарданд мисол бисёртар мерафтед ва баъдан шуморо агар биёра компания худаш ба гардан мегирад ферма худаш ба гардан мегирад ки шумо мабодо ягон ҷотон мешканад худо аз рӯз накунад як мембрен ё ки як кору фаъолият мешавад ҳама кора ба уҳдаи ферма буд алекин ин мардумеро ки паноҳанда ошидага ира давлат мегирад ба гардан ба ҳамин хотир чем як тоҷик узбек қазоқ қирғиз оварданд мисол ёда выгоднатара яъне хубтарае ки ягон расхода ё ба гардан намегиранд фермаҳо фақат давлат ба гардан мегирад аз ҳамин сабаб шуморо оварда наметавонанд фақат дуо кунед ки худоҷон тезтар байни Русия ва Украина хеле сулҳу субот шававу ино барбигарданд ба ватанҳои худшон ва шуморо бо количества бисёртона равон кунанд ва биёранд ва боз як бори дигар мегӯям ки компанияҳое ки қабул мекунанд мумкин аз ҳамин ҳазор компанияҳое ки майдачӯида биромадагия бисёр худшон фреб мекунанд мошенниканд 95% компанияҳое ки шуморо ферма меёрем ё ки селское хозяйство мегӯянд ё seasonal work мегӯянд ё ки 5 визатон метан 6 моҳ 95%ш мошенниканд фребтон мекунанд ба ҳамин хотир шумо да костномер метиҳанд намедонам ягон варақҳои листҳое кироӣ мекунанд номи ким ки нависяга даоҷа на посткодш ҳастай на номи ферматон аст ягон чи нест пешакӣ пул ягон каза натен компанияҳое ки офитсиална шуморо мегиранд ё ин ки қабул мекунанд аз шумо копек намегиранд шумо танҳо фақат дар ҳамон ҳолате пул метиҳед ки шумо агар размишение равон кунанд аллакай мисол бигӯянд ки шумо мерен фалон фермада кор мекунед ҳамин қадар рӯз аз ҳамин рӯз сар мешавад то ҳамин рӯза кор мекунед соати коритон ҳамин қадар пул соати
мақсад барои каравантон чанд қа пул метен, барои пули светтон чанд қа пул метен, газ, свет, караван, ё ин ки бо дигар намуди чизояш пули стиральная машина, ҷои кухни пухни ҳамун чизотон чанд қа пуле ки мегиранд, ҳамаш дар ҳамун размишенатон омадагия ки во обшем чанд қа ҳисоб карда мешавад. Агар шумо согласед, яъне ки шумо розӣ шиден дар ҳамин пул, пас аз ҳамин шумо имзо мемонед ё ки согласие, яъне ки бале мегену, шумо дар ҳамин асос баъд костномаи равон мекунанд. Вақте ки костномаро равон карданд, шумо дар ҳамун одам пул наметен ё дар ягон шахсият, ягон компанияда пул наметен. Танҳо пули костномер шумо ҳангоме ки костномеро пур мекунед, охираш да омаден ҳамун ҷода дар правителство пул метен, яъне ки дар давлат пул метен, дар ягон шахсият шумо пул наметен. ҳамунам $350 аст. Ба пули евро чанд қа мешавад ё ки ба паунд чанд қа мешавад, чунки доллар дар пасту боло шидан мегирад. Ягон кас гуфта наметавонад ки ба рубле, ба тенге ё ки ба сом, сомонӣ чӣ қадар пул мешавад. Шумо ҳамун ҳолате ки месупорен, ҳамун ҳолата чанд пуле ки шава худаш, мисол ҳамун $350 мешавад, $320 ша ба ҳамун пули дар ватани хитонбудагӣ ё ки дар шаҳри хитон зиндагӣ мекардагӣ мезанед ки чанд қадар пул мешавад. ҳамура дар баъди костномаро пур кардантон дар государство месупорен, правителствои Англияда месупорен. Пас аз ура супоридан, шумо дар основани, яъне ки дар асоси костномаро пур кардантон, агар ки ҳамин реально костномер ҳақиқӣ бошад, шумо дар визавои центри ҳамун давлати зиндагӣ мекардагитон, агар визавои центри Великобритания дошта бошад, шумо ҳамҷо рафта месупорен костномертона дар биометрически мегӯяд. Яъне ки шумора отпечатки палец мегӯянд, фингл мегӯянд, яъне ки нусхаи чиликотона мегиранд. Шумо ягон посолство, ягон адвокату чизода намерин, фақат визавои центрда мерин кора мекунед ва баъдан меран отпечатки палцтона мегирад, яъне ки фингл мегирад. Пас аз ӯ шуморо биометриски мепурсад, саволҷавоб мекунад. Агар ҳамун чизо қонунӣ шумо аз костномертон бошад, шуморо мегӯянд ки чанд қадар пас ё ки чанд рӯз пас биёен визатона бигирен, тайёр мешавад. Пас аз шумо ки мегиред аз визавои центр мегиред, мисол баъди як ҳафта мешавад, баъди як моҳ мешавад, ин вобаста ба давлатҳо мекунад. Айни ҳол бисёри тамоми бародару апое ки дар дигар давлатҳо қарор доранд, кӯшиш кардастанд ки дар Узбекистон ё ин ки дар Қазоқистон ё ин ки дар Турсия биспоранд, аз сабабе ки аз Қазоқистон, аз Турсия паридан ба Великобритания омадан хеле арзонтару қулайтар. Ва пас аз шумо вақте ки месупорен, шумо ҳамун нусхае ки ё ки паспортотон гирифтен, ҳамонро сурат гирифта дар компания роӣ мекунед, уҷада ё ки дар электрони почташон ё ин ки дар ҳамун сайте ки барои шумо муайян карда шудааст, Telegram бошад ё ки WhatsApp бошад, равон мекунед ки ман фалонию фалонӣ визаи хидмат гирифтам. Ва пас аз ӯ ба мисли шумо дигар як бародар мумкин дар Қазоқистон бошад, як бародар дигар дар Турсия бошад, шумо мумкин ки дар Тоҷикистон бошед. Лекин дар Россия супорида намешавад. Айни ҳол дар Россия супорида намешавад, аз сабабе ки аз ду давлат ҷанг аст. ғамтон метанд ё ки агар бигӯянд супорида намешавад, хеле муддати дароз мекаша ки шуморо ҳамун визавои центр мисол адобрид кунад, яъне ки ҳамун визатона бития. Вақти доданда аз ҳамун визатона гирифтанда, аз Россия биромаданда хеле саволҳои сахтон метаҳад. Бародар апое ки аз Россия биромадан мешинед, ҳамун телефонотонда ягон суратҳои безеб, ягон чизи безеб дошта бошед, ягон видео дошта бошед, хоҳиш мекунам удалит кунед. Ҳамаша удалит кунед, аз сабабе ки бародарое ки пулшон камтар буд, через Россия паридан омадан, хеле саволҷавоб кардан ва чандин соатҳо дар бозпурсӣ буданд. Баъд аз ӯе ки бародаро шумо визаотона мегиред, мепартоед, шуморо махсус дар Telegram шуморо группа мекунанд. Як бародар аз Қазоқистон аст, як бародар аз Тоҷикистон, як бародар дигар аз Узбекистон. Ҳамин гуна мумкин шумо 20 кас шед, 15 кас шед ва баъдан шуморо як фирма равон мекунанд. Мегӯянд ки фалонию фалонӣ ё ҳамун номотона мехонанд. шумо рӯзи мисол фалон рӯз дар аэропорти Хитроб ё ки Стенден ё ки намедонам Лутон ҳаматон ҷамъ мешен, автобус омада ҳамин соате ки ба вақти Англия аст, ҳамин соат шуморо мегира мебарад. Шумо зарани бародар апо 4 соат пеш ё ин ки 5 соат пеш ҳамун автобустон омадан билетотона бигирен ки бипарен биёен бирасен то ҳамун
автобус ждат накунатон, ё ин ки шумо биёин уже аллакай дер кардагӣ бошед, автобустон рафтагӣ боша, бо именно аз пеши ҳамаи аэропортҳо то ҷои ферматон нарафтан хеле пули калонтон мепара. Худтон ҳисоб кунед ки 60 паунд, 40 паунд, аз ҳамин 40 паунд то 120 паундтона мепара. Паунд яъне ки фунт стерлинг мепара. Ин хеле пули калон аст ва ин пула ёфтанашам хеле азоб аст. Ва пас аз ое ки мисол шуморо овардан, метавонед ки мерен фермаотонда далши шуморо мегӯянд ки кадом рӯз мебуроен кор мекунед ва чӣ кор кардан дар кора. Барои виза мегӯм, бародарое ки агар шумо дар визатон навистагӣ бошад ки визаи шумо аз 1 сентябр мисол сар мешавад, шумо агар рӯзи мисол мегӯям аз рӯзи 5 сентябр сар мешавад, аз рӯзи 5 сентябр шояд визатон сар шавад, шумо бигӯед ки намешавад, ман як билети арзон ёфтам, рӯзи 4 сентябр соати 23:00 мерасад, 1 соат фарқ дорад, намешавад будроем. Намешавад. Ҳатто ҳамин 5 минут пеш аз ҳамин 5 сентябр бошад, шумо дуромада наметонед. Ҳамин чиза ёдтон набироред. Именно кай ки визатон сар мешавад, шумо аз ҳамун 004 мешавад ку ҳамин соат. Аз ҳамун даже як там гузаштагӣ бошад, баъд шуморо қабул мекунанд. Ба ҳамин хотир ҳатто аз ҳамун давлатое ки шумо меёед мебинед ки билетон пешакӣ бошад, визатон мисол дар ҳамун рӯз сар нашавад, шуморо раҳ наметаҳанд. Кӯшиш кунед рӯзе ки мисол визатон сар мешавад, як рӯз пасш маслиҳат кунед ҳаматон ки автобустон як рӯз пасш биёяд, шуморо бигира барад. Чунки баъзе бародаро тоқати як рӯз ё ки ним рӯз дар аэропортҳо ждат кардана дорану, лекин шахсоне ки аз дигар давлатҳо нав шумо ба Великобритания меоед, 120 паунда кор карданаш ин хеле пули калон мешавад. Шояд дар баъзе давлатҳо, баъзе кишварҳода як моҳи пули кории маълим бошад ё ки як моҳи пули як оила бошад ки як моҳ кор кунад, ин қадар пула бигирад. Пас аз ӯ бародарҷонои ман, ҳар кадомед ки омаден уже шуморо ба караванҳо ҷудо мекунанд ва мисол шарти шароита мегаҳанд. Ҳар кадомед ки пул надорен, кӯшиш кунед ки ягон чизе ки тез вайрон намешадагиро дастонда биёрен ва аз ҳаминҷа бигирен. Ё баъзе бародарое ки пул дорен, агар кӯшиш кунед бебагаж бихарен, омада дар ҳамин магазинҳошон, баъзе магазинҳошон ҳаста ки либосҳои корӣ мефурӯшанд, арзонтара ё ки махсус программое ҳаста ки шумо метавонед маркетплейс мегӯянд, аз фейсбук аст, шумо метавонед ҳамунҷа наздикиётона бинед, ҳамунҷа мӯзҳои бақувват ё ки сару формое ки именно британцҳо мепӯшанд барои мисол дар боронӣ кор кардан ё ки дигар кор борқатӣ, бисёриҳош нав мондагия, шумо бо нархи арзон метавонанд мегирен, биёен истифода барен. Ё ки шиносотон боша, пешакӣ бигӯедшон ва билетотонро арзонтар бихарен. Пас аз яке бародарҷоно, шумо агар аз дигар давлатҳо мисол шуморо қабул намекунанд ё ин ки мегӯянд компанияҳо кор накардастай, бисёре ҳозир соли ҳамин 2023 бисёре компанияҳо маҳкам кардаги ҳастанд ва бисёраш уже аллакай тақрибан яксола запас доранд. Ва ё ки посредникое ки агар шуморо биёранд, аввал пешай ҳамун пула додантон, пешай пула гирифтаншон, хушрӯ қатишон маслиҳат кунед ки оё мо бирем ҳамин пула баровардан метавонем ё ин ки не. Чунки бисёри компанияҳо ё ки бисёри одамое ҳастанд мегӯянд аз $1000, $1500, $2000 гирифтасиянд. ин нистой тай бародарҷоно, ман советон метавам. Шумо чунки инҷа меоед, ӯ сезоне мардум кор мекард, мисол дар як рӯз то 800 фунта, мисол дар як ҳафта то 800 паунда кор мекард, ӯ мисол 12 соатӣ кор мекарданд, абъём кор мекарданд, тез кор мекарданд. ӯ сезон нест. ҳозир шуморо баъзе полиҳода мебаранд, маҳсулоташ камай ва ҳамун абъёмшона зиёдтар додасиянд, чунки диданд мардум хеле кор мекунанд, фаъолияташ хубай, абъёмшона зиёдтар кардагианд. Ба ҳамин хотир бисёриҳотон азоб мекашед, бисёриҳотон билет мехаред, меоед инҷада беғайр бо пули посредникода додан, инҷа азобтар мекашед, қийтартон мешавад. Шояд ҳамун пула шумо ба як моҳу ду моҳ кор карда натонед. Шумо агар худтон як муқоиса кунед, бироед ки 1 ё 2 моҳ танҳо барои пули посредник кор кунӣ, 2-3 моҳи дига оё тоқат карда битонӣ бо дар ҳамун фирмо, дар ҳамун вағувағу, дар ҳамун бахилию, дар ҳамун қадар номардию, дар ҳамун қадар абъёмои калони рӯзҳои боронию хунукӣ, шумо бо 2-3 моҳи дига кор кунеду пули билети бо айси рафтанатонро тайёр кунед, ҳамин 1 моҳ 2 моҳ кор мекунед. Ин пула дар ҳамун ватани худтонам кор карда метонед. Ҳамун $2000 бига агар мисол бо камтар дига меҳнат кунӣ ё камтар ягон бизнесча кушои худат ҳаракат кунӣ, дар ҳамун давлатотон худтон метавонед ҳамин кора карда. Агар мнение боша, шумо ҳамин $2000 че мекунед, дар як посредник метаҳед, аввалин дараҷа шумо кӯшиш кунед $1000 аз баҳраш гузарену
равен дарси забони англисӣ хонед. Масалан ҳозир уже компаниҳо маҳкам кардагӣ ҳастанд, 2-3 моҳ зиёдтар мумкин одам намегиранд. Шумо ҳамин фарзандотон бошад ё акҳо шумо пул дошта бошед, равен дар ягон маълимои англисие ки результат додагӣ боша. Ҳозир маълими англисӣ як дунё шудагӣ, лекин результат медодагӣ дар кора ки конкретно ту бихонӣ, конкретно ту аз ҳамун як чиз ибрат бигирӣ, ёд бигирӣ. Барои ира бигӯ и apply и хеле ручка и хеле не. Шумо имена қатъи маълимои муқоиса кунед, гап занед ки танҳо барои кор рафтан омадан дар бораи кор шуморо маълумот диҳанд, то шумо хубтару беҳтар ёд гиред. $1000 расходтон бигирену, хӯрдантон бигирену, раҳпулитон кунену, $1000 агар шумо дар ҳамин мисол забони англиситон сарф кунед, иншоаллоҳ боредон ки байни 3-4 мурда результати нағз метатон. Биёед дар бисёри фирмо бо шуморо вазифаи ягон нағзтартон тиҳад. Чунки бисёр акҳои омадан соли аввали омадагишон 10 фунту 50 пенс як соати коришон кор мекарданд. Аз сабабе ки динбора омадан уже опытшон калон ай, омадан соати коришон ба фикрам 13 ё 14 паунд кор кардастанд. Бо мега ки 12 соати 100% хушу кор кардастам, корум қин нест, зиндагим нормально рафтесай. И хеле кор на ҳамада мешава, лекин шумо ҳаракат кунед ки ҳамин корро карда бутонед ва барои худтон фаъолиятон хубтару беҳтар шавад. Пас аз ӯ бародарҷонон, компаниҳое ки ҳозир бояд шуморо биёранд, нест, тамоман нест. Ҳамун посредникое ки шуморо гуфтестиянд ё шуморо ваъда додестиянд, мегӯянд ки ҳамин моҳи ноябр, декабрда бояд анкета пур шава. Шуморо просто так ҳамун анкетада пур мекунанду и вобастаи тақдиртон мешава. Мумкин ман ҳамун посредникоам ки боша, медонам мумкин ягонта ба имонаш боша, ягонта марда ки ягон мард гуфтани шахс боша ки шуморо мумкин дилаш бисӯза, ҳамчун як марди мусулмон, ҳамчун як фарди тоҷик, як миллати тоҷик гуфта дилаш бисӯза шуморо ёрдам кунаву. Лекин як чиза мегӯям ки мумкин ки аз 100 нафаре ки шумо пур мекунед, мумкин ҳамун 100 нафаре ки пулошона бигиранд, ҳамун мумкин 20 кас 30 кас гузарад, пули ҳамора мисол бо бигирад битя, мисол пули ҳамора бигирад, пули шуморо бо обратно барбигардона бита. Ба ҳамин хотир ҳуш хаёлтона ба посредникон нагирен. Кадомед ки тез омаданӣ бошед, дигар визаҳои давлатҳоро бинед. На танҳо Англия ё ки Великобритания омадантона, бинед дигар давлатҳои калонтарини ки абарқадрати ҳастанд ки шарт нест ки шумо аввалин дараҷа ҳамаи ҷо биёед кор кунед. Равен дигар давлатҳоро бинед, кору фаъолиятшона бинед, як камтар чашмтон кушода шавад, тарзи визаро супоридану гирифтана фаҳмед. Баъдан метавонед ки дафъаҳои оянда бинед, як камтар мисол компаниҳо ки кушода шид, иншоаллоҳ бо ҳаракат кунед тарафҳои Англия, Америка, Канада, Германия биёед. Ва бародар апое ки ҳаракат мекунем миёем, уже бисёр вақт аҳамият метам дар Instagram, Telegram, YouTube уже бисёри бародарои тоҷик пайдо шудагиянд ки венжаи дусола барои мисол Венгрия кадестиянд, барои дигар давлатҳо Латвия, Литва, Полша кадестиянд. Шумо ягон ба имон шаёмед ки аз таҳти дил аз барои Аллоҳ шуморо ёрдам кунаву, ягон пули камтара гираву, ҳам шумо розӣ бошед, ҳам он барои кори мекардагиш розӣ боша. Бигирен ӯ тарафо равен. Бале пул кам аст дар уҷа, ба мисли Лондон, ба мисли Англия нест, лекин 1000 бор хубтар, беҳтар аз ҳамун ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, аз ҳамун Россияе ки шумо қадар азоб кашидастед, хубтару беҳтарай. И танҳо барои чашмтона кушоданай. Шумо $2000 метамиёед, 2 моҳдаиҷа 6 моҳ кор мекунед, оё шумо ӯ пултона мебурорен ё ин ки не. Бо дажде дигар компаниҳо ҳастанд ё дигар одамҳо ҳастанд ки шуморо 2 сола венжа метавон, мумкин ки $300 ё $400 тона гира, 2 сола мерен кор мекунед, зиндагитон 100% мегузара. Мехоҳӣ бира Тоҷикистон бо биё далчи кор кадан биги мега. Иҷа омадӣ ҳамин 2-3 моҳ кор ку ба 1000 пулат мераса ки бо магарам Тоҷикистон бира бо бигарди биё даимо ба ин 6 моҳ. Хуб фикр кунед, ягон саволоеро ки шумо доданӣ бидем, ман намедонам, нависен. Агар имкониятам боша ба ҷон дил ҷавоб метам, ё ин ки агар ман надонам, бо дигар бародарое ки шояд видеоро тамошо кунанд ё ки комментарияи шуморо хонанду ҳақиқате ки дар ҳамин замон ҳастааст, дар ҳамин соат вақт ҳастааст, барои шумо пешниҳод кунанд, бигӯянд. Худованд нигаҳбон. Ман медонам ки ба фикрам шояд бародаро бисёр саволҳои доданӣ буданд, ҳозир дар фикри ман нест, чунки ман ягон чи пешакӣ аз ёд намекунам ё ки пешакӣ ягон чизро тайёрӣ намебинам. чизе ки мардум савол метавонад ҳамихе мебурам дар видео гап мезанам, то дигар мардум бифаҳманд ё ин ки ҳаракат кунанд, дар фиреби қаллобҳо машиникҳо нағалтанд. Ҳар компанияҳое ки шуморо пешакӣ передоплата мепурса ё ки услуга мега ман қадар пулам те, мата 2-3 рӯз пас косномеро роӣ мекунам ё фалон беҳмадон, дурӯғтон мегӯянд. Пулотона мегиранд, заблокиратон мекунанд, ё ин ки пулотона мегиранд, ягон чизи фаршиви роитон мекунанд, мерен
костномеротон нест ё ин ки дар визаои центр қабултон намекунад. Ҳамин хел ҳолат дар сари апоам шудагия дар сари ако ки визаои центр мераванд қалабакият нест дар ба задани нест ҳамун чизошон дигар меоянд менависанд ки на ӯ посредника ёфта мешавад на ягон каса. эҳтиёткорона бошем, пулое ки ба меҳнат ба як азоб ёфтагем просто так сарфш накунед. худованд нигаҳбон. Дар ҳаққи мо догу бошед. Саволотон боша нависем, ба қадри имкон бо ҷавоб медиҳем. Бай бай.